салом ба кулли онҳое ки футболи тоҷикро пайгирӣ мекунанд. даври охирини чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якумро шарҳ медиҳем. ёдовар мешавем ки тӯли ин қадар вақт моро ширкати теннисӣ сарпарастӣ мекард. моро тамошо кунед. бозиҳои даври охир мисли мавсими қаблӣ ҷаззобият дошт ва бигӯем дастаҳо ҳам ту барои нақшаро амалӣ кардан бозӣ намудан иштибоҳ мекунем. ҳосилоти фархор ки то чанд даври қабл як зина поён аз Куктош дар ҷадвали чемпионат мавқеъ мегирифт, дар охирин нафасҳо ҳамаро қоил карданд. садри ҷадвалро соҳиб шуданд ва имконият фароҳам оварданд ки қариб буд Куктош дар Лигаи Якум боқӣ мемонд. шояд ин ба он хотир буд ки Куктош дар ду мусобиқа муборизаҳои худро идома медод. онҳо то финали мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон рафтанд ва дар охир бо Истиқлол мубориза мебурданд ки корашон дар финал омад накард. аммо арзанда ва бо шикаст дар марҳилаи пеналти аз ҷоизаи мазкур бенасиб монданд. хулос бозии марказии охирин ин дидори дастаҳои ҳосилот ва Динамо буд ки ғайри бозии зебо нишон додан дигар ҳеҷ аҳамияте надошт. ҳосилот ҳатто пеш аз ин бозӣ роҳхати Лигаи Олиро пеш аз муҳлат истиқбол мегирифтанд ва барои табрикоташон аз ҳукумати ноҳияи Фархор ва Федератсияи футболи кишвар намояндаҳои зиёд сафарбар гардида буданд. пеш аз бозӣ маросими чемпиониро ба супоридани медалу ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои пулӣ пешвоз мегирифтанд ва мухлисони дастаро ба ин рӯзи таърихӣ табрику таҳният мегуфтанд. Куктош имконияти хуб дошт, вале чанд мусовии бозиҳои охир қариб буд дастаро аз роҳхати Лигаи Олӣ маҳрум мекард. онҳо то ин дам ягон маротиба ба шикаст дучор нашуданд, вале ҷамъу ҷамъ 5 маротиба бозиҳои худро мусовӣ намуданд ки дар охир таъсири худро гузошт. ҳарифи ҷадвалиашон ҳосилоти Фархор ки ҳамчун чемпион ба Лигаи Олӣ рафт, дар рафти мавсим як маротиба ба шикаст мувоҷеҳ шуда буданд, вале шумораи мусовиҳошон хеле кам буд ки дар охир бо 3 холи зиёд аз Куктош мавсимро ҷамъбаст карданд. Динамо ҳамчун дастаи сеюми ҷадвал қариб буд шодиву нишоти мухлисони ҳосилотро дар охирин дидор коста намояд, вале билохира ҳам лал ба даст омаду ҳам ёр наранҷид. бачаҳои дастаҳои Фархорӣ дар охирин бозиашон ҳам қалби ҳазорҳо мухлиси ба майдон омадаро шод карданд ва ба дарвозаи шогирдони Аҳлиддин Турдиев 3 гол заданд. дар таҳхонаи ҷадвал низ то охир интригаи рақобатҳо боқӣ монда буд ва дастаҳои Сарҳадчӣ ва Гулистон барои боқӣ мондан дар Лигаи Якум муборизаҳои худро идома медоданд. дар охири кор ҳамин хел шуд ки дастаи Гулистон бо тафовути ҳамагӣ 1 хол аз Сарҳадчӣ пеш гузарад ва дастаи ноҳияи Ҳамадонӣ ҳамроҳ бо дастаи Ваҳдат ба Лигаи дуюм меравад ки дар он ҷо ҳам ҳоло муборизаҳо барои роҳхат ба Лигаи Якум идома дорад. хулас ба ягон муҳобо ва шаку шубҳа дар Лигаи Якум ду дастаи пурқувват буд ки ба Лигаи Олӣ рафтанд ва ду дастаи воқеан нисбат ба дигарон сустар ба Лигаи дуюм. дастаҳои дигар дар чемпионат боқӣ монданд. андаке дар бораи бозии дастаҳои ҳосилоти Фархор ва Динамои Душанбе рақобат хеле шадид сурат гирифт ва мусаллам аст ки бозингарони дастаи Фархорӣ баъди расман чемпион эълон шуданашон бо рӯҳияи тамоман дигар рӯи майдон омада буданд. вазифаи асосӣ танҳо хотири мухлисоне ки як мавсими дароз зери барфу борон бо онҳо буданд шод кардан буд. шогирдони Аҳлиддин Турдиев ҳам ҳамчун беҳтаринҳои сеюми ҷадвал ба қавле тӯҳфа набуданд. қариб буд бачаҳои Юсуф Рабиевро шикаст медоданд, аммо дар ниҳояти кор футболбозони ҳосилот қодир шуданд ки бо чанд омор дастаи худро пешсаф намоянд. ба ҳар голи якдигар зуд ҷавоб мегардониданд ва яке аз бозиҳои серголи давр ҳам шуд. Юсуф Рабиев бо ин бозингароне ки дорад мутмаин аст ки дар Лигаи Олӣ низ дастаи худро рақобатпазир мекунад, вале ба назари банда бояд чанд трансфери хуб ҳам ба миён гузошта шавад. дар ин масъала вазъияти ба миёномадаи Равшани Зафаробод мисол шуда метавонад ки имсол бадтарин дастаи Лигаи Олӣ ба ҳисоб мерафт. хулас шогирдони Юсуф Рабиев беҳтарин бозингарон дар сатҳи Лигаи Якум буданд ва мавсими оянда аллакай дар 3 бозии аввал метавонем баҳои худро бигӯем ки дар кадом сатҳ қарор доранд. бозии дастаҳои ҳосилот ва Динаморо тамошо мекунем ки ҳамкорони мо пайгирӣ карда буданд. ёдрас мешавем ки дастаи ҳосилот дар мавсими имсола аз шумораи умумии бозиҳои анҷомдода 56 имтиёз ба даст оварда буд. дастаҳои Куктош ва Динамо бошанд бо касби 50 имтиёз дар зинаҳои дуюму сеюм қарор доштанд ва новбаста аз натиҷаи бозии имрӯза аллакай ба ҳайси қаҳрамони Лигаи Якум вориди майдон шуд. бозии имрӯза то андозае барои шогирдони Аҳлиддин Турдиев муҳиму ҳалталаб унвон мешуд, зеро дар ҳолати нокомии дастаи Куктош бо дастаи Гулистони шаҳри Гулистон
онҳо имкон доштанд ки зинаи дуюмро ба даст оварда соҳиби яке аз рӯйхатҳои лигаи олӣ шаванд. ҳамин буд ки аллакай аз дақиқаҳои аввали майдондорӣ меҳмонон бартариро ба даст гирифта 2 гол ба дарвозаи соҳибони майдон ворид карданд. қисмати аввали дидори имрӯза бо ҳисоби 2-0 ба анҷом расид. дар қисмати дуюми бозӣ бошад сармураббии дастаи ҳосилот яку як бора 3 тағйирот ба даста ворид намуд ва дастаи ҳосилот тавонист ки дар навбати аввал бо голҳои ба самар расонидаи Далер Шомуродов аз зарбаи 11 метра ва голи Ҳасан Рустамов аз зарбаи кунҷӣ ҳисобро баробар намоянд. ҳар ду даста пай дар пай ҳамлаҳои ҷолибу диданиро созмон медоданд ва ниҳоят ба футболбози бо маҳорати дастаи ҳосилот Ҳасан Рустамов имкон фароҳам гардид ки голи ғалабаоварро вориди дарвозаи меҳмонон намуда бо ҳисоби 3-2 дар бозии охирин пирӯз шаванд. сармураббии дастаҳо баъди анҷоми бозӣ дар маҷмӯъ андешаҳои худро оид ба бозии имрӯза ва дар маҷмӯъ дар мавриди мавсими имсола чунин баён карданд. хеле дидед бозии хеле бозии хуб буд. ҳар ду дастаам бозии хуб нишон доданд. дар қисми аввал мо тонистем 2 гол ба дарвозаи ҳариф занем, вале дар қисми дуюм 3 гол ба дарвозаи худ сар додем. ӯ шонсе ки буд барои ба лигаи олӣ биромадан, бачаҳо ӯ шонсро натонистанд истифода бурда, хай камтар маҳорат нарасид. бале бисёр бачаҳо дар тими ҷавонони тоҷикистон буданд, барои камтар хастаам шуда буданд. баъд курсӣ камтар кӯтоҳӣ кард, барое ки мо бисёр бозингарои мо камтар проблема доштанд. барои вай тими Фархорро ҳосилотро бо ин ғалаба ва ба лигаи олӣ роҳат гирифтан табрик менамоям ва дар онҳо ба онҳо муваффақиятҳо орзумандам. ман ай номи худам ай номи даста кулли мухлисони дастаи ҳосилотро табрик мекунам ба биромадани лигаи олӣ. имрӯза бозӣ ба ягон чемпионӣ таъсир намеёд. барои ҳамин бачаҳо камтар мумкин ба бозӣ беаҳамиятӣ доданд ки якум тайм 2 гол сар додем. баъд дуюм тайм ки мо як чандто вай гузарондем, тағйирот гузарондем. дуюм тайм 3 гол ба варотаи ҳариф заданд. баъд аз анҷоми бозӣ ба мухлисони дастаи ҳосилот имкон пайдо шуд ки аз наздик бо ҷоми қаҳрамонии дастаи дӯстдоштаи хеш ошно шуда фикру ақидаи худро дар мавриди мавсими имсола баён намоянд. бозиҳои дигари даври охирин, яъне даври 22-уми лигаи якуми кишвар ба таври зайл сурат гирифтанд. куктош ба дарвозаи Гулистон 9 гол зад ва дар ҷавоб 2 гол гирифт. сарҳадчи охирин бозии умедбахши худро бо ҳисоби 2-1 муқобили Душанбе бо ғалаба паси сар кард. ваҳдат ҳамчун дастаи тамоман бешонс охирин бозии худро ба бахшӣ ҳадя кард ва ба рақобат ҳозир нашуд. дастаи ҳулбуг низ бо умеди он ки на бурду на бохт чизеро иваз намекунад, бозии муқобили моҳиро ба назар нагирифт ва ба рақобат наомад ки бо ин бохти техникӣ ба номи ҳулбуг зада шуд ва ба таври автоматӣ моҳир соҳиби 3 хол гардид. шуморо намедонам, вале Сарой Камар дар охир маро ҳайрон кард. дар бозии муқобили Паншер гол назад ва бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрд. ҳосилот чӣ гуна гуфтем Динаморо бо ҳисоби 3-2 шикаст дод. ҷадвали умумии чемпионат дар охир ба таври зайл тартиб ёфт. ҳосилот билохира каму ғам не, балки бо бартарияти 3 хол аз Куктош бо 59 имтиёз мавқеи аввалро гирифт ва Куктоши ноҳияи рӯдакӣ бошад ҳамчун дастаи ягон маротиба ба шикаст мувоҷеҳ нашуда мавсимро дар мавқеи дуюми ҷадвал бо 56 имтиёз хотима бахшид. Динамо бо 51 хол дар мавқеи сеюм ва Сарой Камар бошад бо 39 хол ҷои чорумро гирифт ва Барқчӣ ахиран мавқеи панҷум, он ҷое ки Ҳулбуг буд бо 32 хол маскан ихтиёр кард. Сарҳадчӣ ва Ваҳдат ҳамчун дастаҳои заифи чемпионат ба лигаи дуюм рохат гирифтанд.
دهگانه اول رویخط نشانزن‌های چمپیونات رو برایتان معرفی میکنیم. امسال فوتبالبازان زیاد بودند که برای موقع اول رویخط نشانزن‌های بهترین چمپیونات مبارزه می‌بردند و فوتبالباز دسته گلستان محسن رستمزاده فعلا با 28 گل همچون فوتبالباز بهترین چمپیونات معرفی کرده شد. او تا این دم 28 گل زده بود و فوتبالباز دسته کوکتاش عزیزبک سلطانوف باشد در دو بازی اخیر خیلی فعال بود که شماره گل‌هایش به 26 رسید و موقع دوم رو اختیار کرد. فوتبالباز دسته حاصلات امیرجان خدایدادوف باشد با 17 گل موقع سوم و فوتبالباز دسته کوکتاش خدایداد اوزاکوف باشد با 17 گل موقع چهارم رو اشغال نمودند. فوتبالباز دسته حاصلات دلیر چالو باشد تا این دم 15 گل زده است و فوتبالباز دینامو سنت الله عزیزوف باشد نیز در برابر او 15 گل دارد که موقع ششم رو اختیار کرده است. فوتبالباز دسته موهیر شویم بایف باشد 13 گل دارد و فوتبالباز دسته برچی مسرور غفوروف در 22 دور با زدن 11 گل دست یافته بود. موقع نهم را فوتبالباز دسته دوشنبه شهیر ناروف صاحب گشته است با 11 گل و فوتبالباز دسته سرای کمر نسیم جان محمدقلو با 11 گل موقع دهم رویخط نشانزن‌های چمپیونات را اختیار کرده است. تا این دو با شما فردوس خرسند بود در 22 دوره چمپیونات تاجیکستان اوید با فوتبال میان دسته‌های لیگ یکم. تا موسم آینده شاد و سربلند باشد. خیر.